салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамаи якти лайк зентон подписатсия фаромӯш накунтон. Ҳамин стоп кунтон якти лайк монтон. Ба шумо ҳеҷ чи намурад бародаро. Ҳамин аккаунтда 4 гектар боғаш омудааст. ана ин адрес Аштба, қишлоқи Дуэстива будааст. ана телефоншон экрананда ҳай. Чӣ хел ки саволотон бошад, албатта саволтитон. 4 гектар боғи зардолу бо плюс як 300 бех сафедори 5-солашонай. масъалаи обаш бародаро, ҳамин 10 рӯз 15 рӯз ба навбатон меояд, совташ пулакӣ, совти об пулакӣ. масъалаи документаш ягумра, гуфти худашон ягумра. дарахтош ҳамин рӯи видеош ҳамин 7 сола 10 сола мехоҳед дарахтҳо. агар маводо худатон собственни скважда буред ё насос гита бурейдагар зада бурейдагар бо арзонкунӣ медодени одам. Я бор дига мегӯям Аштба, қишлоқи Дуэстӣ. гуфти худашон гирдаш ограждени шайксиян. нархаш 150 000 сомон бо арзон мешавад, муомила мешавад. бо худашон бо телефон кара, мисол ин экрана номерашон ай, ватсапшон ай, телефон кара худашон адресашон ниқ мекунанд, мисол точниша бо чизе гапу корашо мегӯянд. ҳамино ки бурейтон связа бародаро, харидори аниқ боштонага ҳама коротон ҳал карда метавонанд иншоаллоҳ. акун якон маълумоти додагишона ман гуфтам шумо ва бо ягон хел саволотон бошад, албатта бурейтон бародарҷоно. ҳамин якти лайку подписатсия фаромӯш накунед. илтимос, барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур, миннатдор. худо нигаҳбонатон бошад бародаро ҳамеша.